салом дӯстон, дар чемпионати Англия марҳилаи асосӣ наздик мешавад. Гап сари Boxing Day меравад ки дастаҳои якбора дар муддати чанд рӯз бозиҳои зиёд баргузор мекунанд. маҳз бо тамом шудани Boxing Day баъзе дастаҳо мавқеъҳои ниҳоиро ишғол мекунанд ва то охири мавсим он ҷо по барҷо меистанд. ин имтиҳони ҷиддӣ барои дастаҳои даъвогар ба чемпионӣ ба ҳисоб меравад. ҳар дастае ки имтиёз аз даст медиҳад метавонад орзуи қаҳрамониро танҳо дар дил парварад. имшаб ҳамин гуна бозиҳо баргузор гардиданд ки мо дар бораи он гап мезанем. дӯстон, бисёри бозиҳоро аз сабаби коронавирус дар премер лигаи Англия ба санаи номуайян гузаронида истоданд ва мумкин ки дар Англия футбол то 15 январ ба истироҳат равад. лекин дигар чемпионатҳо ба ин нигоҳ накарда ҳамаи бозиҳои худро мегузаронанд. Масалан, имрӯз дар Бундеслига, Ла Лига ва Серия А рақобатҳои ҷолиб моро интизор аст. тамошои бозиҳоро бо 1x метавонед ҷолибтар кунед. регистратсияи осон, пур кардани маблағ аз тамоми гӯшаву канори дунё, вале аз ҳам муҳим, бонус то $100 дар аввалин пардохт бо промокоди MG0777. ҳамаи маълумотҳо дар комментария. ба ҳама муваффақият. бозиҳои даври абдовуми премер лигаи Англия нопурра буданд. бархе аз бозиҳо бо сабаби хуруҷи коронавирус ба вақти номуайян гузаронида шуданд. новобаста аз ин дастаҳои даъвогар ба қаҳрамонӣ бозиҳои худро баргузор намуданд. Манчестер Сити дар доираи ин давр тими Лидсро бо ҳисоби 7-0 мағлуб намуд. шогирд гузашт устодро. ин гуфтаро метавон маҳз ба ҳамин бозӣ рабт дод. ин ғалабаи шаҳриён маънои онро дошт ки дастаи Пеп дар зинаи якуми ҷадвал боқӣ мемонад. таъқибгари асосии Сити Ливерпул бо Ньюкасл бозиашро доир намуд. аввалтар аз ҳама собиқ бозингари Ливерпул Ҷон Ҷо Шелби дарвозаи мерсайдҳоро рахна кард. шогирдони клуб бе мушкилӣ ба бозӣ баргаштанд. Диего Жота ҳисобро баробар карда, Салоҳ ва Арнолд ду голи дигари Ливерпулро ба номашон сабт карданд. барои Салоҳ ин голи 22-ум дар мавсими ҷорӣ ба ҳисоб меравад. ҳамчунин ӯ рекорди Вардиро аз рӯи амалҳои натиҷабахш гол ва ассист дар 15 бозӣ пайопай такрор намуд. гузашта аз ин Ливерпул якчунин дастаи премер лигаи Англия шуд ки дар таърихи баргузории ин мусобиқа 2000 ғалабаро ба даст овард. бачаҳои клуб баъди ин пирӯзияшон таъқиби Манчестер Ситиро идома медиҳанд. Челси бошад дар доираи ин давр имтиёз аз даст дод. чанд давр пеш лондониё дар садри ҷадвал қарор доштанд. апл иштибоҳҳоро намебахшад. агар дар 1-2 бозии дигар Челси ғалаба карда натавонад, амбитсияҳои қаҳрамонии Челси дар Англия ба калимаи номумкин наздик мешавад. агар Манчестер Сити ва Ливерпул Boxing Day-ро бе мушкилӣ гузаранд, он тарафи роҳ метавонанд монанди шоҳроҳҳои Англия росту ҳамвор бошад. вале фаромӯш намекунем ки дар Англия ҳолатҳои ғайриинтизор зиёд рух медиҳанд. чандин маротиба мо мушоҳида карда будем ки қаҳрамони зимистона дар ниҳояти кор ноком мешавад. худи Ливерпул 2 маротиба ба чунин ҳолат гирифтор шуда буд. шумо чӣ фикр доред дӯстон? имсол кӣ фаворит аст? хави бо омаданаш ба Барса собит кард ки Люк де Йонг барои ӯ интихоби аз ҳама охир дар хатти ҳуҷум мебошад. ҳамлагер нидерландӣ танҳо аз ноилоҷӣ ба майдон ворид мешавад. бозии де Йонг ба фалсафа ва низоми бозие ки хави дар Барса роҳандозӣ кардан мехоҳад умуман мутобиқ нест. аз ин рӯ ҳамлагер нидерландӣ метавонад аз даста равад, вале аз рафтани ӯ каталониё мехоҳанд фоида гиранд. гама танҳо сари ба даст овардани маблағи муайян меравад. ба ҳар ҳол Люк он футболбозе нест ки аз фурӯхтанаш метавон моли қорунро ба даст овард. бори ҳамин дар Барса ба хулосае омаданд ки де Йонгро ба Алексис Санчес иваз кунанд. футболбози чилиягӣ айни ҳол шарафи дастаи Интерро ҳимоя мекунад. ӯ дар мавсими ҷорӣ бо нерадзури қаҳрамони Италия шуд ва дар марҳилаи дуввуми чемпионат фоиданок бозӣ кард. худи Люк де Йонг дар Барса ба таври иҷора бозӣ мекунад. ӯ аслан ба дастаи Севилия тааллуқ дорад. тибқи хабарҳо дастаи Интер ба хизматҳои ӯ ниёз дорад. маълум аст ки дар дастаи шаҳри Милан ҳам Люк бозингари ҳайати захиравӣ хоҳад буд. рақобатпазири ӯ бо Джеко ва Мартинес номумкин пешгӯӣ мешавад. мо дар хотир дорем ки Санчес қаблан дар Барса бозӣ мекард ва аммо наметавонем гуфт ки ӯ дар Каталония корнамоиҳое карда буд. вале он Барса дигар буд. акнун замонҳо тағйир ёфтанд ва Барса ҳам бо мурури замон аз паҳлавони бузург ба гӯштингири оддии вазни сабук табдил ёфтааст. гуфта мешавад ки ин ивазшавӣ танҳо бо иҷозаи хави имконпазир аст. бе Роналду Манчестер Юнайтед дар Лигаи Аврупо бозӣ мекард. бо чунин суханҳо дифоъгари Аталанта Мерих Демирал ҳолати дастаи шаҳри Манчестерро баҳо дод.
ман бо Криштиану робитаи хуби дӯстӣ доштем. Ӯ яке аз шахсони беҳтарин мебошад, ки ман мешиносам. Бо боварӣ метавонам ишора кунам, ки будани Роналдо дар як даста бисёртар ба нафъи ин тим хоҳад буд, гуфт Демирал. Ҳамчунин дифоъгари мунтахаби Туркия дар бораи рақобати тимҳои миллии Португалия ва Туркия дар бозиҳои гузаришии ҷоми ҷаҳон ибрози андеша карда қайд намуд, ки туркҳо имконияти ғалаба ба португалиёро доранд. Хотиррасон мекунем, ки қаблан Демирал ва Роналдо дар Ювентус якҷо бозӣ мекарданд. Метон ба ақидаи Демирал розӣ шуд. 3 моҳи охири бозии МЮ зери роҳбарии Сулшерро бо як калимаи даҳшат метавон арзёбӣ кард. Даста аз гурӯҳ танҳо бо шарофати маҳорати инфиродии Бруно, Дехея ва Криштиану аз гурӯҳ баромад. Худи Роналдо ба бозиҳои Лигаи Чемпионҳо бо тайёрӣ ва мотиватсияи баланд ворид мегардад. Голҳои задаи ҳамлагари португалӣ ба дарвозаҳои дастаҳои Аталанта ва Виллареал ба дастаи шаҳри Манчестер иҷоза доданд, то аз гурӯҳ барояд. Агар ӯ гол намезад, дигар ҳеҷ касе пайдо намешуд, ки ба дарвозаи рақибон гол равон кунад. Кавани табобат мегирифт, Санчо мутобиқ мешуд, Решфорд дар ҳоли ба форма баргаштан буд, Марсиал ақиб рафта истодааст ва Гринвуд бошад, ҳоло хеле ҷавон аст. Бе Криштиану МЮ ҳам айни ҳол дар Лигаи Аврупо бо Барселона қарор медошт. Ба ҳамин том дӯстон, боварӣ дорам, ки ҷодкории ман ба шумо писанд меояд. Лайк, комментария ва дар канал обуна шуданро аз ёд набароред. Бо шумо мисли ҳар вақта Муҳаммад Гайров. Хай дӯстон, дар паноҳи Аллоҳ.